дуруду салому эҳтиромот мардуми азиз, тоҷикистониҳо, форсзабонҳо. умед аз худо дорам ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. ва хоҳиш аз шумо як чизе аст ки ҳамин навора ба тамоми ҳамон инсонҳо бигем расондан, падилид кардан бисёр хабари нохуш. вақте хабари нохуш гирифтем, хеле бигем ки нороҳат ҳам шидем. тамоми наздикони гумонбаршудаҳора Эмомалӣ Раҳмон ба ду дасти адаб ҷамъ карда, дар дохили отдел қапида истода, аз Россия ФСБ омада онора гирифта бурдан Россия. яъне иҷа на танҳо бигем ба ҷиноят гумонбар шуда ё намедонам ба ҷиноят тӯҳмат шуда, ки ҳоли асос надорад, ки асоса ба касе мо надидем, балки падар, модар, наздик, кадом акаш буд, додараш буд, амакиш буд, ҳар як инсоне ки ба ӯ наздик буд, Эмомалӣ Раҳмон гӯспанвори баста дар самолёт бор карда дар Путин супорид вора, ки барен ина ёшам издиватса кунен. тоҷикора кам кардем, ёшам барен издиватса кунен. сари ҳамин масъала суҳбат карданием. агар фикру назарҳои шумо боша, шумо пасон метавонед ки дар зери коммент бинависед. ҳамаи гумонбаршудаҳора наздикошона аз Тоҷикистон ҷамъ кардан, супоридан ба Россияра. Эмомалӣ Раҳмон аҷиба, ватанат дар як кишвари бегона бе ягон асос, бе ягон далел биспора буга ки майна ту бигира спрос ки, допрос ки, биза, бикиш, да калаш бор ки, дар ҷое ки ба сари ора адвокат бита, дар ҷое ки бигем ки криминалистро икна, буомӯзаи чизора, дар ҷои ин корора кардан, бо падар модари ора қапида, акав додароша гӯспанвори бор кунӣ, бо самолёта дар дасти Россия ФСБш биспорӣ ки наёра барем ҷа допрос кунӣ. барои ҳамаам аввалин рӯзи новостида гуфта буданд ки Эмомалӣ брал под свой контроль. значит под свой контроль Эмомалӣ гирифту ҷара. боз ҳам боқимонда ҳар як инсонеро ки дар Тоҷикистон бо ӯ алоқа буд, рабт дошт, гап мезад, худои накуна ту, худои накуна дигарит, худои накуна як каси дигаат ки аз Тоҷикистон мебинед, ягон шиностон бошад, ту занг зада бошӣ, кор пурсида бошӣ, ака мисол бием ягон кор-пор ҳаст, ягон ҷо карда метавонӣ мара. албатта ки бигем аксар ҷавонои мо пеш аз рафтанаш, албатта ки дар Россия як касқатӣ дар алоқа мешавад, ё хешит боша, ё ҳамқишлоқит боша, ё аката ҷураш боша, ё ки намедонам додарта ҷураш боша, ё фарзандта ҷураш боша. албатта ки ину алоқа мекунанд ки ҷо ҳаст, биём аэропорт мегирӣ, ягон ҷо мегирӣ. худое накуна ки шумо яке шумо ки бо ӯ занг зада бошен, мисол ман меом ҷои кор ҳаст гуфта бошен, агар ҳамун рақами шумо дар уҷа боша ва шуморо Эмомалӣ аз иҷа қапида бигем ки месупора дар дасти ФСБ, инаи қатъиам гап зада будааст, бараш допросиш ки хулас кадоме ки қатъиу алоқа буд, Москва дар тарафи Россия рафтан бепул шид, билетошон бепулай дига мера, бепул мебаранд. даводав намекунӣ, билет намехарӣ, авиакасса да аэропорт да наместӣ, яъне ки бепул мегиранд, ФСБ мебаранд, охрана қатъи. бибинед дӯстои азизам, як чанд сол пеш дилёчӣ ки Русияра Тоҷикистон дар болои гӯҳш, яъне ҷинояташ гӯҳ кард иста буд, қапид.
و دلا کردن. прокуратура дела кишод дар болои гӯҳш. Россия ҷамта кирчока дох дар амин куни Эмомалӣ як кашиди тараф ки лави куниш ҷиз аст кад ба фикрам. Делара ховондан гуфтан ки не и гунаҳгор набуд, ин нарида будай. И баръакс мо рида будем дар инҷа, ин набудааст. Ина бовар кунед, набигирен сравнивед кунед, урусҳо нарида будан, мо худ мо рида будем. Мо хато кардем гуфтан. дар ин мобайн ҳазорҳо тоҷикистониҳо қурбонӣ шиданд барои хатои кардагӣ Эмомалӣ. 1000 инсон қурбонӣ шуд. худтон шоҳид будем. ва бо Тоҷикистон ба ду дасти адаб гирифта, бо карнай сурнай қатӣ дар самолёт бор карданд, бо тӯи тамошо карданд, бурдан дар Россия гуфтанд ки ина бача хеле наша, ина биши, ина хонат даҳӣ. бо пул додан барои ушерб психологияи ӯ. Тоҷикистон дар ҳар яктаи ӯ пул гузаронд ки фалон пуле ки то ки ӯ хомӯш бестанд, яъне ки хат кунанда. савол ба инсонҳое ки шукрона кунен, падару модаротон ина дар як давлати тинҷ қарор дорад, ту худ дар хориҷ ями дили пур қатикор кардестӣ. худо бугӯ бибин падарта, бибин модарта бехатариша. ту дар тамоми кунҷи дунё ки мерай, ина падар модара тинҷ дар амният зиндагӣ дорад. гуфта дод вой мекардагӣ инсонҳо. чиба падар модари наё тинҷ набуданд дар Тоҷикистон? куҷо шид тинҷии падар модари ё? куҷо шид тинҷии хеша ақраби ё? асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, қаҳрамон, наҷотбахши сайёра. ман алҳамдулилло ки 3 бор ҳаҷ рафтам. ман наход барои бадбахтии миллатам бошам. хай фарз кардем фарзанди ӯ ҷиноят кард. то чаи чӣ гуноҳ дора? ака додари хеши амакӣ тағои чӣ гуноҳ дора ки ёра ҷамъ кардем ҳамаша як самолёт бор кардем ба ду дасти адаб. фсб биай Тоҷикистон бор куна падконвой бигира бирава. ина дар ивази чӣ доде? ба ивазе ки Россия Рустама поддерживает куна президент шава. Рустамам хел аст. бибинед дӯстои азизам, Эмомалӣ Раҳмон он согласиеро ки бигира ки Рустама президент куна, любой намуди тоҷика қурбонӣ мекунад. любой намуда. барои ёра фарқ надорад ки мисол гирем чӣ гап аста чӣ неста. мекиша аз Тоҷикистон падар модароро бор мекунад. мета бариниш мега фсбра. аммо дар Россия кӯдаки 3-солаву 5-соларо киштан, таҷовуз кардан. аз ҳами 6 моҳа саркардагӣ то 60 соларо таҷовузам кардан, киштанам, дорам кашидан. ҳатто ки преступника хича Тоҷикистон оварда натонист Эмомалӣ ки ӯ тоҷикистонеро киштагӣ аст, мо бояд неҷа судит кунем ӯро. преступника Тоҷикистон оварда натонист. имрӯз ҳоли ягон аснод надоштагӣ чиза ӯоша киштан дар уҷа, бо ото чошона додан аиҷа. амакиву хештабор, бобову хулаву аммаву ҷияну чӣ чизе дошт ҷамъ кардан, чӣ нару модарамара ҷамъ кардан, дар дасти фсб самолётда бор кардан, ҳоли бо метиянд. ин аст ҳимояи Эмомалӣ Раҳмон аз миллати тоҷик. инаи аст ғамхории Эмомалӣ Раҳмон
ба миллати тоҷикистонӣ. Инаи аз сулҳу ваҳдати Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистон, ки дару ваҳдат, дару сулҳ, агар Россиятра бихоҳа, ту зиндаӣ карда наметавонӣ. Агар Қазоқистонро спрос куна, ту зиндаӣ карда наметавонӣ. оточад. Агар намедонам любой кишвартро спрос куна, ҳози Афғонистон спрос куна, барои Афғонистона доданд. ҳамон Акмал Амирӣ ба ҳамун гурӯҳаш Тоҷикистон дода мура адресоша. Фан кардан, роӣ кардан, фурӯхтан. Яъне фарқ надора барои Эмомалира. Эмомалира лиш ҳами як чизе аст, ки жопаша пас набоша, фарзандош. Эмомалӣ барои бехатарии фарзандош дар кор шава тамоми Тоҷикистонро қурбонӣ мекунад. ин ҳамин чиз далел аст, факт аст, аснод ҳаст, ки хел шумо наздикони ӯро, ақрабои ӯро ҳамун рӯз дар пишти хонаҳои ӯ охрана политсия мемонен, ӯро боздошт мекунен, мебарен дар отдел падар модари ӯро, ва дар ягон ки нишон надода ҳам хел закритӣ бо мегирем ФСБ да меспоренаш, ва ФСБ бор мекунад гӯспанвори тоҷик аз дохили Тоҷикистон, хотире ки бачааш оли доказа чидагӣ нест. майли фарз кардем ина кардааст, фарз кардем, просто фарз кардем. хуб қапиди террориста иҷа оташ причем аст, очаш причем аст, амаш, занаш, гудакаш ҳама ёра додан Россияда. имрӯза информатсияе ки аз багем Тоҷикистон хабар баромад, я барбарша ҷамъ кардан, дар ФСБ додан. ФСБ омад дар Тоҷикистон допрос кард, аз Тоҷикистон ёра бор кардан, самолётда бурдан Москва. инаира мегӯянд қурбонии кроксити, қурбонии консерти пикник шидан. тоҷике ки чӣ дар Россия буд, тоҷике ки чӣ дар Тоҷикистон аст. ку кадом конститутсия тоҷика ҳимоя мекунад? куҷои конститутсияда омадагӣ аст, ки як одам дар як ҷо ҷиноят кард ва падар модари ӯро ва хеш ақраби ӯро ту ҷамъ кунива, худша не, худшам мегрехт меомад, худша медодан, дигар гап буд. Не ки падар модар хеш ақраби ӯро ҷамъ куна, дар ӯ кишвар битакина, ина авлодош қатӣ биги нобуд кун, авлодош қатӣ бар зиндон кун. мо 10 сол пеш, айнан 2014 сол шурӯъ кардем гуфтани камбудиҳоро ва то имрӯз дорем 10 сол мешава. хай бигем ак пештар саркардагӣ инсонҳо буданд, ки мисол Умарали Қувватов хусусан шурӯъ карда буд 12 сол ин чизора. ҳамин авҷиш бигем аз ҳамин 10 то имрӯз авҷ гирифта омадем, гуфтем, мардумда фаҳмондем. ҳой мардум, ки бисёр дар хатар рафта истодем. рӯзе мешава шуморо барои манфиаташ Эмомалӣ мефурӯша. рӯзе мешава аҳл авлодои шуморо нобуд мекуна барои манфиати худаш. ва шумо сара хам кардем, гуфтем ки ин чиз шояд дурӯғ боша. шояд ин инсонҳо барои манфиати худшон, ки аз хориҷ пул мегиранд, ва фикрҳои шумо буд, ки аз хориҷ ё пул мегиранд, ё барои манфиати худшони гапҳоро мегӯянд. ҳар сол суханҳои мо болои сари шумо исбот шид, ки ҳамин чизҳо воқеӣ рафта истодааст сари шумода, сари мардумда. ман ҳамин мардуми чечена як чиша дӯст медорам, ки 100 солаҳо мешава ҳамроҳи рус меҷанганд. ман ӯ як гурӯҳе ки имрӯз мо дорем дар Тоҷикистон, як гурӯҳи рақоса дорем,
او هم یک گروهی هم خیلی دارن که امروز به نام حکومت بگیم همونجا ما هم یک امام علی پرستو داریم برای امام علی تاجیک میکشن. اونجا هم یک گروه هست نه که همون مسا چیچنسی اصلی بگیم همین یک امر دارن که بگیم در با همین ضد روس میجنگن. هر یک جای یافتن امروز ببینین که در اروپا زندگی میکردگی گرفته اومدگی چندین سالو حتی که در اروپا تولد شدگی است حالی چیچنیا را دیدگی نیست نه که هم خیلی تربیه کردگی هستن که روس دشمن است باید با او بجنگی. امروز در اوکراین همون فرصت شدگی است در اروپا تولد شدگی رفته در اوکراین ضد روس جنگیده ایستاده است. میفهمید؟ در اروپا تولد شدگی در اروپا کلان شدگی 20 سال 22 سال داره در اروپا از زندگیش. میفهمید نمیره رفته سوی جنگیده ایستاده است که در این جنب قدر شکرن زندگی ده تمام شرایط پرت افته رفته ضد روس جنگیده ایستاده است. تاجیک ما چیکار کرده استین شما؟ شما تاجیکای ما چیکار کرده ایستادین؟ بابامون غلام، پدرامون غلام، خدامون غلام، فرزندامون غلام، نبرامون غلام. نخود تو روس برات بگوی با کدام زبانی گپا میگوید نخود. این امروزه قربانی که شده ایستادن بگی دیگه هموطنم من نمیفهمم همه انسان هایی که در همون روسیه میمونن و باز میمونن و خداشون باز اونو تاجیک میگن. من نمیدونم بعد از او دیگر چی کار کنیم چی خیلی رفتار کنیم با این مردم چی گفتار کنیم با این مردم. همه امور دیده دانسته در همونجا بگیم که همه خیلی بمونه. ولی انسان هایی که صحبت میکنن بعضی ها مردم یوری افسوس میکنید. مردم یوری برای او زمین گرفتن که چقدر قربانی ها دادن که تا که او زمین ها را بگیم که بگیرن. چقدر قربانی ها دادن. ما چقدر قربانی ها داده استیم که تا که زمین از دست بتیم. بعد با بعضی همون میشینیم و خدامون صرف نود با یوری میکنیم. میفهمی نمیره یوری ها قربانی ها دادن که اونمو زمینی که امروزه زندگی دارن اوجا هیچ کدام خیلی زمین بود که آدم زندگی نمیکرد اوجا را گرفتن و آباد کردن خریداری کردن. هم استوری را بگردین نگاه کنین بسیار وقت ما بسیار حقیقت در همین مسئله نمیگم دهن ما میجقم میگم ولی مردم ما یک مردمی هستن که نمیفهمن که حقیقت در کجا است. اگر گپ زنی بگید تو یوریو را پشتشم میگیری تو یوریو را پشتشم میگیری دو ویتون در آسمان میبروید. یکی اگر تاریخ بگرد نگاه که حقیقت اگر که اون همون زمین این خونتا تو فروختی تو خونتا نمی عبدوالی تو خونتا حیتالی دا فروختی خونتا حیتالی دا بعد با گشت آمده این خونه ما بد گفتن در همین زبان توغری میگیره که خونه ما بد نو مالش تو حیته بد تو فروختی حیتالی دا او صاحب خونه حیتالی های خریدگی شای و همچنون چی اگر نمو زمین چی منطقه چی دیگر چیز باشه اگر او جرمان برای شما حقیقت چه بگم
ура бирен дар но османский империя савол кунен ира. дар замонаш барои экономикаша бардоштан ки турко ки империя абдулҳамид ки дару раҳбар бадами қитои араб да вес дошт ки ё таъин мекардан замина фурӯхтанд, яъне имзо кардагӣ аст иҷозат дода шава ба еврейҳо фурӯхта замин. این چیزی که حالی در ستالین در انگلیس و در دیگر کس دخالت نمیکرد. او وقتا انگلیس و ستالینو در اون منطقه دخالت کرده نمیتونستند. امضا کردگی است که فروخته شود در یوری. تو اونمو انسان امضا کردن در یوری یگان جدا زمین فروخته نمیشید. او که کچه‌ای زندگی میکردن، حق داشتن زندگی کنن، نالوگ بسپارن، کار کنن، حتی که نامورات بخورو را еврей ҳақ надошт асб бихар, асб сувор шава. еврей максимал то харсворшавиро ҳақ дошт. еврей ҳақ надошт шитр дошта боша, еврей ҳақ надошт асб дошта боша. еврей максимал. еврей дар ҳолати мусалмона дида бояд ай болои харф роя. яъне иқадар зулме ки дар болои еврей буд, иқадар таҳқиқое ки дар болои еврей буд, ӯ вақто шумо мерақсидед. وقتی امضا کردن یوری در زمین فروخته شوه، یوری پاتینکا میدوخت، یوری نمیدونم لبوی کورا میکرد، جمع میکردن، زمین خریدن اونجا ده. تاجوی خونه شونه زمینای کورا ما خریدن گرفتن. برای اسپروسا در یوری نه، برای در ترکیه و عبدالحمید کنین اسپروسا. بگردین هم تاریخ ورق بزنین اول، از کجا سرشید فروختن زمین و چخیل او خریدن و زمین را چخیل آباد کردن. بعد نه وقت میکنم من بسیار چیزایی که حقیقت چه میدونم، نه که خاطری که من میفهمم که میدونم که همین مثال انسان سنگ بخوره ژلودکش حل کردن نمیتونه حرام میمره. این گپی حقیقت بعضیش مثل سنگ است، ژلودکای شما هضم کردن نمیتونه، مغز سر شما هضم کردن نمیتونه. من برای همون اکثر چیزا در دهن من میپیشم، میگم خیلی ایجاش نگم، خب کنم تمام هم قضیه هایی که گذشت رفت و اومده شد ما خب کردیم. گفتیم نه حقیقت چه بگم نه به حقیقت چه بگم، نه پشتی تو نگرفتم نه حقیقت گفتم، خب کردیم ایستادم. گفتم برای همون خودشون بین خودشون بلم بانه بهلم بانه یک چی میشونم بین خودشون. برای همون یوری برای او زمین جان داد که زمین بگیره. ما هم جان دادستیم هم اون دادستیم تا که را زمین همونه بفروشیم علی رحمان. ما فقط ژلودکا گشنه نمونه، ژلودکا میفهمی؟ ژلودکا گشنه نمونه. مردم تاجیک ما ژلودکا را احتیاط کنید، سخت احتیاط کنید که ژلودکا گشنه نمونه. انا که ملا ببروین فتوای حلال حرام بتیم برای مردم. ببرو که در هر جا باشی حلال خورده استی، کار کرده استی، این مهنت حلال است. حلال توالت توزه کنی مهنت حلال است. بودیلنی که مونده بودم باید من حوزی میخیستم، یکی بعد از فهمیدن یمی خبر سهر خیستم. برای نکه توالت توزه کنی حلال است، لقمه حلال است، ذاتو حلال مهنت کردستی. این همی احوال دا آوردن بگیم که ما و شما را رسوند. و در باره همون تحلیلای بگیم که تاجیک ها که در اونجا تا کجا گناه داشتن و یا تا کجا گناه نداشتن. ببینید دوستای عزیزم، در زندگیشون همون بچه های یگان تاش کپکه پوشیدگی نیستن. یعنی که اوجا را ببینی هر چاش کپکه دارن، کپکه دارن در سرشون. وقتی شما پرستوپنیکا را قپیدین کپکه شون کنی هم کپکه پوشیدگیشون کنی. مایل автомата پرتافتن کپکه را پرتافتن، باید اون کپکه یافته شوه که پرستوپنیک در کدام فرما بود، در کدام لباس بود یافته شوه. 4 پرستوپنیک در سر کپکه دارن، هر 4ش کپکه دارن. خلاص
ягон аксе надидем ки 4 ҷавони тоҷик дар кепка бошанд, чӣ дар боғҳо сурат гирифтагӣ ҳастанд, чӣ дар бигем дар дуруни хиди ҳамун крокс сити хол меган, чӣ меган, дар уҷам сурат дора ҳамун ҷавонияташ. хайр рафтаст тамошо карди ҷои зебо да сурат гирифтӣ. ман дар тамоми ҷойҳои зебои аврупо сурат дорам. фардо як ҷои зебои аврупоро бикафонанд, баъд чӣ ман разведка рафта будам уҷа. ҷои зебо як сурат гирифтӣ ҳамуҷада. ман ҳама ҷои зебода сурат дорам. ва аз он ҷумла шумо ҳам ира доред. любой ҷои зеборо дидед, ҳозир ки чӣ телефон дорен, чӣ суратгирак дорен дар дастон, ҳамҷа аз сурат бигӣ мара, ҳамҷа аз сурат бигӣ мара, ин ҳамҷа аз сурат бигӣ мара, як мошини зеботара бибинем, пешин ҳам мошини аз сурат бигӣ мара, як дарахта бибинем гил боша, пешин ҳам дарахта як сурат бигӣ, як сурат бигӣ. ҳамин любой чизе ки агар як картинкара, як фони зур бинед, яъне ки як фон боша, дар онҷа шумо акс мегиред. ин маъноиро надорад шумо разведка рафта бошед як ҳафта пеш. чаро дар ҳамон акс ҳамин ҷавон кепка надорад дар сараш? барои чӣ ҳамин ҷавон кепка надорад? разведка рафта боша, кепкаша мепӯша, бигем низаметна ва акс ҳам намегирад дар онҷа. ӯ девона нашидааст акс бигира, разведка рафта боша. яъне ӯ кори худша мекунад, мебироя, меравад. чӣ хел фаҳмед? барои ма пайдо кунед суратҳои ҳамун ҷавонора дар ҳамун берн гаштеста буданд, сурат гирифтага. як сурати ҳамунро пайдо кунед ки ҳамон кепка мепӯшанд. ӯ кепка надоранд дар сарашон ва намепӯшанд кепкаям. чӣ хел масъала ин масъалада сафвадат мекунад? чӣ хел бигӣ? мо миллион фактҳо оварда истодем, миллион далелҳо оварда истодем ва гуфта истодем масъалара. дар ҷое ки эмомалӣ раҳмон ва амнияти миллии тоҷикистон аз ин фактҳои мо истифода бурда ҳаққи тоҷика талаб кунад, блогерои мо тоҷика гунаҳгор карда истоданд, амнияти мо тоҷика қапида оварда истодааст, раҳмон боша фурӯхта истодааст, боқӣ мондааш боша шукрона карда истоданд. бибин да эха худоро шукри, худтона эҳтиёт кунед, бо сари шумо дамхелӣ наёя гуфтагӣ гапҳо аз модаротон шунавидед. бачам хита эҳтиёт ки бачам бо нашава ки тидам ҳамин рӯзо шава товба кардам, худоя хита эҳтиёт ка отатонам ҳамин гапа гуфт шумода, бачатонам, занотонам, модаротонам, апҳо, хоҳаротонам, ҳамаи шумо ҳамин гапа шунавиден. кадомит ки дар Россия ҳастем, аз хона ки вақти занг заден, аз хона ҳамин гапа шунавиден. бибинед, дар зимистон дар берн, дар болои барф куни лич хов мекуниву очад мега ки бачам хите эҳтиёт ки хинакат назана. айнан ин ҳамин чиз ба ҳамун ҳолати шумо қатӣ ба баробар аст да. дар болои барф куни лич ховӣ очад гуфтеса ки бачам хите эҳтиёт ки хинак назана. ва шумо дар як ҳолате ҳастен ки ягонтаи шумо да гаранти нест, очад мега ки бачам хите эҳтиёт ки ҳамин рӯз дар сарат наёя. и одамое ки хича да ҳамин рӯз сарошон омад, и одамо хича эҳтиёт накардеста буданд. ино ҳам эҳтиёт кардеста буданд хичона. ҳатто ки ҷавоне ки парикмахер вақти худаш дар отдел занг мезана, уна овозаш аст. ман дар телеграмам ходими халқ партофтагиам ва бисёр чизҳоро партофта истодам дар телеграм. ходими халқ ҳамин ютуб канали ходими халқ аст, телеграми ходими халқ аст. бидроен дар онҷа подписатсия кунед. онҷа шумо метавонед ки дар онҷа наворҳои пайдо кунед. ман бештарша дар онҷа мепартам, барое ки дар дигар ҷо маҳкам мекунанд хеле наворҳоро. занг зада истодааст ҷавон худаш ба забони худаш гуфта истодааст ки камераҳо подтверждат мекунанд. камераи двор, камераи дом, камераи падезам
ҳамаи чиз подтверждат мекунад ки ман ай хона биромадагӣ нестам, ман ай кор омадагим, дар хона ҳастам, ман ай хона биромадагӣ нестам, ман ягон тайюра намешиносам. дар ин масъала аслан бигем ки ман намедонам чӣ гап аст. ман худам нози либосома пӯшидаистам, ба адела меом барои исбот кардани худам. рафтан чишмоша кандан гирифтам. единственный инсоне буд ки ҳамуҷа метавонист ки гап зана. ура гирифтан задан, майб кардан, руда шака фондан, беҳиш кардан, мурдан, киштан намедонам укол кардан. судда як мурдара гирифтан овардан. судда як мурдара овардан. дар ин хел ҳолат ягон имзо ҳисоб намешава агаре ки подсудим ягон синяк дошта боша, шрам дошта боша, ягон азият кашидагӣ боша дида шава, яъне ин чиз судда қабул намешава имзоҳо. барои чӣ? барои мегӯянд ки ин чиз ба зур гирифта шидагӣ аст. суд бояд бигем ки айсар кор кунад. дар масъалаи пабои ино бояд бигем ки дела кушода мешид. гӯшша биридан ва ғайра ва ғайра ва ғайра. бояд прокуратураи Россия дела мекушод, воқеан дела мекушод. бояд ин масъалада кор мекард. суд вақти дида истодааст мурдара суд овардагиян ё гӯшиш бридагиро овардагиян, суд спокойно брида истодааст судша, дар ҳолате ки бигарда бига ки бес шумо ёро гаиҷо овардин, кияни ё, кадом аҳвол ҳастӣ, ман ира суд карда наметавонам, қонуни Россия иҷозат наметаҳад ира суд карданда. бояд прокуратура ҳатман дела ҳуй кунад ва тафтишот бара ки ин одамо чаро дар аҳвол ҳастанд, кияни ё. ва не гирифт ба ҳазур судш кард, гирифт бурданаш. яъне ки нест, набудани қонуна нишон дод. баъд ФСБ, Федеральная служба безопасности аст. яъне ки ино ҳақ надоранд аз а то я делара баранд. вақте ки ё қапидан преступника, тамом, кори ё буд шид, кор ё дальши бехатарии дигар ки шаҳр ноҳияд аст, тамом, ира бояд прокуратура дела ҳуй кунад, бигем криминалист ва ғайра инсонҳо, бигем ҳамун терророда кор мекардагӣ инсон, дигар психологову дигарҳо болои сари ё бояд кор кунад, қатъиё, тамом, кори ФСБ буд шид баъди задешка. не ки бибинем ки ФСБ худаш қапидагӣ, худаш суд кардааст, худаш бурдааст, худаш овардааст. дар уҷа мо намебинем ягон прокурору прокуратура ва дигар сохтора намебинем дар ӯ кор аралаш шида бошад. ҳамун протоколи задержани ФСБ қатъи ӯро суд кардан. халос, ҳамун ФСБ худаш бурд, то имрӯз дора дар контроли ФСБ аст. уҷа дигар касе ҳақ надорад. ва омада аз Тоҷикистон ҳам падар модар аҳл авлоди ӯро гирифта бурда барои дальнейши тафтишот ки девона ҳаст. агар ҳамуро бибина мега ки ҳеҷ шӯхӣ кардасти ту, мега беақлтарин инсон ира дарк мекунад. ман фикр накунам ки тоҷикистониҳои мо, ман фикр накунам ки ин чиза дарк накарда бошанд. ҳар яктати чиза дарк кардем ки ин чиз сохта аст, ин чиз бофта ҳаст ва ин чизе аст кур мебина ки ё дигар одам ҳастанд, дигарош дигар одам аст. имрӯз мутаассифона мо надорем ҳамун хел хакерҳо ва ҳамун хел программистое ки ҳамура суратҳоро бигиранд, хирара тоза кунанд, мо надорем ин чиза, надорем мутаассифона, надорем ҳам хели программист, наметавонем ҳам хел программаҳоро истифода бурда. ҳамун хел айтишнико надорем ки айтишнико мегӯянд ку айтишникои Беларусияро бибин, маска доштагира, маскаш ай болои рӯш тоза карда рӯша бировардан ки ки асту, ҳамун инсон чӣ кор мекунад, фамилия номаш чи аст. любой намуд шавда фуромадагӣ суратҳоро гирифта, гирдоша рӯшан карда, рӯша нишон додан ки о шав дар адело одаморо бурдан ку ҳамун прескни, ҳамуро шавда маскаша тоза карда рӯша бировардан.
اما چیزی که رو توفته ایستاده است همون را تازه کرده برآورده نمیتونیم. نداریم این پروگرامیست. این خیلی انسانو نداریم. برای چی؟ برای که ما در این ساحه ها نخوندیم، کوشش نکردیم. این ساحه پول طلب میکنه، خوندن ونیمانی طلب میکنه. ما ماکسیموم میتونست یک کارو اینم یگان ویدیو رو یگان کلیپ مونتاژ میکنیم. تمام، از دیگه زیاد نمیتونیم کار کرده. ریال نه، ایره با کلا گرفتن در کار است. ما یک کلیپ مونتاژ کرده میتونیم. خلاص یگان توی پیا سیومکا کنن، ما را مونتاژ کرده میتونیم. ما این خیلی یگان گپ زنیم، در این گپمون یگان مونتاژ کرده یگان چیزا را مونده میتونیم. تمام، از زیاد نمیتونیم دیگه. میفهمی نمیره. دیگر باید از سخنهای ما مردم و روسیه بدگی تاجیک ها و تاجیکستانی ها باید تصمیماشون بگیرن. آیا برای ژلوتکا وطن ایمان و وجدان و ملت و ناموس و ننگش میفروشن و لیش با گشنه نمونن میستن در همونجا؟ تاجیکستان میرم چی میخرم؟ من چیزی شوا نشوا دیگه همجا میسیم کار میکنم. یا این که دیگر گفتی همون گپا برمیگرده تاجیکستان. ولی با یک معلومات دیگری که از فرصت مناسب از درد ملت استفاده برده از طرف روسیه با تاجیکستان بلیت نرخش دوینوی برداشتن میگن. авиа компания گفته است که از این طرف آدم نیست، از اون طرف است. برای همون یک آدم باید تودا ابرد نره بلیت بگیره و самолети холи парвоз кардани Эмомали Раҳмона бояд муҳоҷиро платит кунанд ки самолети ӯ парвоз кунад, бирава ӯро бояд бигира биёя. мисли ҳамое ки таксиро заказ мекунӣ ку ҳар як километрша платит мекунӣ. имрӯз мо вип самолет хати мегардем да, мо муҳоҷиро випем. вип самолети Эмомалиро ай ӯ тараф холи омадагӣ пулша пардохт мекунем, аз ин тараф билетомона мегирем, моро мегира мерава. двойной пардохт мекунем, моро мегира мерава. фаҳмиденак? дигар намефаҳмам. ин тарафша бояд мардуми тоҷикистон бояд худаш тасмим бигира. оё шумо барои жилутка далнеши номусотона мефурӯшед? ана як мусалмони номусфурӯш мешин, як тоҷики номусфурӯш мешин барои жилутка. лиш ба жилуткатон сер боша? ё ки дигар гишна амонен бармегарден. аммо умар хаём бисёр як гапи хуб гуфтагӣ аст. яъне ки аз гурснагӣ бимбар, аз оне ки ҳар чизе ки ёфтӣ бихӯрӣ. воқеан бисёр бигем ки нишонаи як мардира гуфтагӣ аст. нишонаи як нишонаеро гуфтагӣ аст ки ура на ҳар тоҷикистони ура дора. на ҳар тоҷикистони ура дора. ва 100% аз ин чизо бохабар буданаш ҳукумат ин чиз далело дора барои он ки амон бузғолае ки дар Россия дошт ӯро ҳамаша каким то образом ҳамин ҳодиса пештараш ямо пешаш ҳамаша бировард тоҷикистон бурд. намонд дар уҷа ягонташа. ҳамаша файрод кард. ӯро нагуфта ки ҳамин чиз мешава шумо биёед. ӯ ҳам намедонистан ин чизоро. просто гуфтан бизои мо қурбонӣ нашава дар уҷа. ӯро ҳамаша гирифтан бурдан, файрод кардан. давай карочи вақт додан биё тоҷикистон, вақт додан биё. ва бурдан тоҷикистонда ҳамашона. ин чиз воқеан аст. ҳамватанои азизам, тасмима худтон бигиред. мо гуфтем барои шумо. худтон тасмим бигиред ки мемонед дар Россия. мемонед дар Россия барои жилутка боз ҳам қурбонӣ мешин, боз ҳам беобрӯ мешин, ё ин ки бармегарден ба ватан.
бармегардем ва як тасмимона мегирем ва ин ватанфурӯша, ин миллатфурӯша ки имрӯз инами чиз барои шумо исбот аст ки отаи очаи шумо дигар дар хатар нест. ҳар замон метавона имом Али Раҳмон отаи очаи шуморо фурӯшад, яъне барои манфиати худаш. ина ҳамин чизҳо барои шумо исбот аст, далел аст, факт ҳаст ки ҳамин чизҳо ҳаст. дигар тасмим бояд худтон бигиред, тасмим бояд ҳарбии Тоҷикистон бигирад, солдатҳои Тоҷикистон ки дигар бигем ки албатта солдатҳо дар ин чизҳоро нишон наметиҳанд. мумкин нест барои солдат, барои ҳарбӣ мумкин нест берун аз пропагандаи имом Али Раҳмонро тамошо кардан, телевизор дигар иҷозат надоранд во ин чизҳоро бибинанд. яке ба ҳар ҳол умед азу дорам ки ҳастанд ҷавоное ки боз мебинанд ира. барои ҳамо бигем ки ҳамватанои азизам, ватана мову шумо инамиҷо овардем, расондем. отаи мову шумо овард, акҳои мову шумо овард, имрӯз мову шумо овардем давомша. ва агар хомӯш бесем, фарзандомон бо азиба бад мекунанд, мебаранд, мерасонанд то ҷоша. тасмими худат бигам ватан. оё ту баргардем, яъне ту ма бояд баргардем ва кадомед ки бигем бехатар ҳастед, метавонед Тоҷикистон дуромада, бояд дохили Тоҷикистонда бошед. акаку мана метавонам, мара меқапане, акам паварода берун территорияи Аврупо як қадам берун меқапан. любой давлат, Россияша мара Интерпол додагӣ аст, дигароша. лекин ҳар инсоне ки фурсат дора бояд баргарда ватан. баргарда, тасмимтона бигирен. амният, ҳарбӣ, воқеан тоҷика беномус карден, тоҷика шарманда карден, Тоҷикистона шарманда карден, Тоҷикистона беномус карден ба умеди жулутка як авлод. барои кайфияти як авлод шумо номусотона фурӯхтен ки то ки имом Али кайф куна қатӣ набирав бачи качиш. то ки имом Али кайф куна, шумо номустона фурӯхтен, виҷдонтона фурӯхтен, ватантона фурӯхтен. шумо халқи Тоҷикистон, шумо фурӯхтен ватана, имом Али не. барое ки шумо намонден гап зана ки бихезек гиребони имом Алиро бигирад. Тоҷикистона тоҷикистониҳо барои жулуткашон фурӯхтагӣ ҳастанд, барои чизи дигар не. шумо Тоҷикистона барои ролтон фурӯхтен, барои нон фурӯхтен. шумо Тоҷикистона, халқи Тоҷикистон, ин чиз дар история, дар таърихи Тоҷикистон ва навишта мешавад ки халқи Тоҷикистон Тоҷикистона ба ролтон фурӯхт. ролтонда фурӯхт. медонӣ намера? шумо фурӯхтед. ман ира реал намегӯм. ман бисёр чиза соли гуфтаам наметавонам ки бугум, баъд сахттон мераса, баъд мехезен мегӯян на қалқ на тарти тоҷикоро пас задестӣ. оли баъзе чизоша гуфтагӣ ту қалқти тоҷикоро пас мезанӣ. не, ман тоҷикистониям. инами дарди Тоҷикистони дарди ма аст. чӣ зур омадааст ман ҳар рӯз биромада барои шумо гап зада шиштанам, фаҳмонданам, мисол овардан, таҳлил кардан, нишон доданам. чӣ зур омадааст мара? худоёр мададгора. духт бирасакам ватан. поделитишка подписка ка. дигарон бишнава. на танҳо поделити подписка, балки болои наи суханода биши фикр кун. фикр кардана ёд бигир. муҳимтарин чиз барои инсон фикр кардан ва тасмим гирифтан аст. ту рӯзи дароз куни шабнам тамошо куниву синаи фирӯза тамошо куниву ту фикр мекунӣ? албатта фикр намекунӣ. ту рӯзи дароз мугамбо тамошо кунӣ кадагӣ. ту рӯзи дароз памарот қадами қурбон тамошо кунӣ. ту фикр мекунӣ ки чӣ шуда истодааст? не, ту албатта фикр намекунӣ. барои ҳамун гапҳои ман сахтат мерасам ватанам. барое ки ту бештар тура эрка кадагиян, эрка ғиломат кадагиян.
قدم قربون دیگر رو کیف میکنی. شبنم کون نشون میده، فرزانش سینه نشون میده، فیروزه سینه نشون میده، شما کیف میکنین. ببین ای زور خون، ای جوشه. در توی دو تماس میشوه، در بین توی دختر بچه را هوچ میکنه و انا شکمش میتوه، لینگوش توفت، شکمش توفت، زور برداشت. وقتی شما را کلتون را دیوانه میکنن، شما هیچ وقت در باره آینده تون فکر نمیکنید. فهمیدید؟ دوستای عزیزم، با شما بود بگیم که یک خلق بچه های تاجیکستان، یک فرزند خلق، فرزند سرزمین تاجیکستان، بگیم که از تنایف تصمیم در دست خودتونه، فکر در دست خودتونه، درست انتخاب کردن راه زندگیتون در دست خودتون است. دیگر از این بابت بگیم شما را به این و به آن کار تکلیف کردن یا نمیدونم شما را کم بودی است میگم، تصمیم خودت بگم نداد رویش که به همون خیش تبور اهل اولاد همین سوال جواب شد که اوتو چای کی به خطر است در تاجیکستان؟ از کسی نی. از ما را امروز عدل به عدل کشوکش کردن، هم ما را بردن عدل به عدل کشوکش کردن. یعنی هیچ چیز فکت اسناد است که کسی در تاجیکستان به خطر نیست. خدایا را هموطنان